Дӯстони азиз, салом алейкум! Бозам бармегардем ба мавзӯи хемохем. Бисёре мегӯянд, ки апай Хосият, мо да доруи хемохем дар кора. Дӯстони азиз, компания Атомӣ ягон намуд дору надорад. Ҳамаи ҳамино биодобавка, яъне барои иммунитети шуморо бақувват кардан. Бисёриҳо ду чиза мегиранд, истифода мебаранд, бисёр дардошонда даво мешава ва фикр мекунанд, ки и доруа. Не, ҳами организми шумо мумкин норасоии витамин дорад ва иё комплекси витамин ҳастанд, ки шумода беҳад нағз ёрдам мекунанд. Барои дастрас кардани ино шумо худтон метонед роя интернет магазини Атомӣ заказ кунед. Чӣ ки ай Вайлдберриз заказ мекунед барои худтон ё ки ай Пиндуодуо медроя, просто ай интернет магазини Атомӣ дастрас мекунед. Нархи анами хемохем ҳози данный момент ай худи интернет магазин 910 сомона, ай Южная Корея через дистрибьютори Қирғизистон ба Душанбе ворид мешавад. Барои ҳамин, барои пули зиёд расход накардан, қимат нахаридан ва дар оригинал будан шубҳа кардан ё накардан, шумо метавонед мода нависе. Мо шумода пурра оиди чӣ гуна заказ кардан ва ройгон то дари хонатон бурда расондана мефаҳмонем. Ба командаҳои мо пайваст мешавед ва шумо метавонед ҳамчунин вақте ки хемохема гирифте, спирулина гирифте, боз аз ҷониби ширкат тӯҳфарам дастрас кунед. Барои ҳамкорӣ нависем, мо шумода мефаҳмонем.